кормандони милиса дар шаҳри душанбе 2 нафарро бо иттиҳоми дуздӣ боздошт намуданд. Рустам Файзиев, донишҷӯи соли 4 донишгоҳи молия ва иқтисод, ҳамроҳи шарики 35-солааш Ҳувайдо Садиров шоми 30 ноябр вориди манзили як сокини шаҳри Душанбе шуданд. Зимни пешбурди корҳои оперативӣ тафтишотӣ муайян карда шуд, ки номбурдагон бо маслиҳати пешакӣ барои ба даст овардани маблағи калони пулӣ дар рӯи ниқоб пӯшида бо таҷҳизоти техникӣ электрошок мусаллаҳ шуда ба манзили истиқоматии Шаҳрванд Чекушина Гулнора воқеъ дар кӯчаи Қарабоеви ноҳияи Фирдавсӣ даромада, шавҳараш Чекушин Шавкат ва духтараш Чекушина Юлияро бо таҷҳизоти техникӣ электрошок ба сарурияшон зарба зада, ҳамзамон бо скотч дастҳояшонро бастаанд. Сипас ҳамлагарон бо мақсади пайдо кардани пул манзили истиқоматии Чекушинаҳоро кофткоб карда 1200 сомони пули нақд ва як миқдор ҷавоҳироти бижутериро рабуданд. Ба гуфтаи мақомоти милиса, роҳзанон бо ин амалашон ба ҷабрдидагон дар баробари зарари ҷисмониву маънавӣ ба маблағи 1600 сомонӣ зарари пулӣ расонидаанд. Дар ҳоли ҳозир нисбат ба Ҳувайдо Садиров ва Рустам Файзиев бар асоси моддаи 249 Кодекси ҷиноятии Тоҷикистон бо иттиҳоми роҳзанӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст ва гумонбарон дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. Ин банди қонун ҳамчун ҷазо то 12 соли зиндонро пешбинӣ мекунад.